чанд манзил дар ин кӯчаи душанбе мумкин аст фурӯ равад. Сабабаш ҳам рахна шудани лӯлаи обест, ки аз наздикии ин ҳавлиҳо мегузарад. Ака рӯзи панҷшанбе ман турби мобайна ки мобайни кӯча қати рафтага амусу кафи дай намедонам чо кара вақти чочика задам ам вақт шуда ка ман дига ман хона мавай шуд аварион ман ка ман деволо ман рехтаги о тай хона пол мо намедонем метарсем ки ака мисол я ховра да хона ака дига ҷои хо квартира гирифтем кучидем рафтем ака иса шаш касем ака ду гудаки майдаам хи дару мучапа шава дига мо чо мекунем ака. сокинони ин манзилҳо дар кӯчаи Зайнаббибӣ баъди маълум кардани садама дар лӯлаи об ба корхонаи обу коризи Душанбе муроҷиат карданд. онҳо мегӯянд таъмиргарон омаданд ба рахнаи лӯла чӯбе заданд ва бо ҳамин гӯё мушкилиро ҳал карданд. сокинон бовар надоранд ки маҷрӯи оби лӯла қатъ шуда бошад, зеро таъсири намӣ ба хонаҳояшон возеҳ дида мешавад. ҳамин хонаҳо шиштеса ҳамин хонаи ман на шикатур кардум ҳамаша ин ҳамаш кафидеса парвал мешеса ду хонаи гудакои кати хони худмо шав хов рафта намешавад. ҳамин ҳисоб хонаҳо шиштеса намедонем чо кунем. ба МЧС муроҷиат кардем, водоканалаш муроҷиат кардем. ина водоканалаш омад канда буд бо об дуромайса бо шаву тарақ барақ дора бо файрод кардем оварем ки бор дига бинем ҳамун чӯй задагӣ шуда бинам ки канда на канда шаву хов нестем гудако хони ҳамсояда бурда хов кардестем. кида муроҷиат кунем мо дига намедонем. аксари ин хонаҳо чанде пеш таъмир шудаанд. ҳар яке аз 6 то 8 утоқ ва иншооти дигар доранд. чанд рӯз боз аст ки об ҳам надоранд. мо як ҳафта боз мо беобем, об кашида хонаи ҳамсоя овардистем. об нест мода. инҷа бо ина ҳамом, ҳоҷатхона ҳамаш дурун рафтиста. 8 хона. сокинони зиёндида ба кумитаи ҳолатҳои фавқулода муроҷиат кардаанд, аммо посух гирифтанд ки ин ҳодисаи табиӣ нест ва ба онҳо ҳеҷ кӯмаке карда наметавонанд. корхонаи обу коризи Душанбе бошад ҳанӯз дар бораи ин ҳодиса шарҳе надодааст.